Бародарони азиз ва гиромӣ, дар хизмати шумо иншоаллоҳ як чанд соатеро Худованд агар барои ман муҳлат диҳад, мебахшам ва алҳол чандин суолҳое ки дар пеши ман ҳаст, ман барои шумо ҷавоб мегардонам. Суоли аввале ки бародарони азиз бар ман карданд, гуфтааст ки: «Бобои ҳоҷӣ, ман 35 сола ҳастам, 9 сол бо ҳамсарам зиндагӣ кардам». Яъне ин савол аз ҷониби ана кадом зане ҳаст ё фикр мекунам, аз ҳисоби кадом марде ҳаст, ки мегӯяд: «Ман 35 солаюм, 9 сол», о бале, «9 сол бо ҳамсарам зиндагӣ кардам, вале соҳиби фарзанд нашудем. Якдигарро зиёд дӯст медорем ва нахостем, ки ҷудо шавем. Дар хона модарам ва ману ҳамсарам зиндагӣ мекунем. Як рӯз дар хона набудам, байни модарам ва ҳамсарам чӣ нофаҳмие шудааст. Ҳамсарам аз хона баромада рафт. 10 моҳ мешавад, ки дар хонаи модараш аст. Ҳарчанд мегӯям, ки биё, ба хона равем, немегӯяд. Устод, ба ман маслиҳат диҳед, чӣ кор кунам? Модарам танҳо зиндагӣ мекунад, наметавонам ӯро танҳо гузорам, ба иҷора равам. Дар байн мондаам, намедонам чӣ кор кунам». Бародарони азиз ва гиромӣ, ин суоли бародари мо ҳақиқатан бисёр як, гӯем, ҳолати бисёр душворе, бисёр ҳолати душворе. Вақте ки мо шумо бо як модарем ва, гӯем, ва зани мову шумо, вақте дар байни модар ва зани ману шумо ягон мушкилоте эҷод мешавад ва зан баромада меравад, мегӯяд, ки дигар ман бо модари ту зиндагӣ намекунам, мақсад, барои ман як ҷои алоҳида мегирӣ, ман бо ту зиндагӣ мекунам. Бародарони азиз ва гиромӣ, ҳақиқатан суол суоли мушкил аст, ҳал карданашам мушкил аст. Мушкил ба хотири чие? Мушкил ба хотире, ки мардуми мо дар ҷавоби баъзе ҷавобҳое, ки алҳол ман мегӯям, шояд ки қабул намекунанд ё шояд ки хулас, аз ҳисоби оне ки илм надоранд, огаҳӣ аз дин надоранд, бисёр мушкил аст, ки ин масъаларо мо ҳал кунем. Вале ба ҳар ҳолам ки бошад, хоҳ қабул мекунад, хоҳ қабул намекунад, бародарони азиз ва гиромӣ, бе ягон ҷои муболиға ман қасами ҳонисӣ мехӯрам, яъне ба валлоҳӣ қасам мехӯрам, ки бисёре аз бародарое, ки бар ман занг мезананд, аз падар ва аз модарошон шикоят мекунанд, ки дар зиндагиҳошон дахолат мекунанд ва бисёри бисёр принсипҳои вазбин мемонанд, принсипҳои вазбин мемонанд, то ҷое ки ҳатто агар занта талоқ намекунӣ, аз тарафи ман оқ мешай, ё агар занта талоқ намекунӣ, ман ширҳои додагӣ ман намебахшумад, ё ин ки мақсад, ман падар ё модарат ё занат, интихоб кун. Аку азбаски фарзандои мо, Аллоҳи меҳрубон тавфиқшона зиёд кунад, дар бораи ҳурмати падару модар ки гӯш карданд, медонанд ё хонданд, инҳо бисёр дигар музтар мемонанд, яъне дар як ҳолати ногувор худшона қарор метаҳанд: чӣ кор кунем? Агар ба шарте ки ҳамон келине, ки падару модар принсип мондагӣ аст, бале, ин қадар нафаре бошад, ки дар ҳамон хонадон хулас дилозорӣ мекунад, беҳурматӣ мекунад, беқадрӣ мекунад, ҳақорат мекунад. Ё дуздӣ мекунад, хай, дигар дигар чизҳоеро, ки имрӯз дар ҳамон иллатша вақте ман мепурсам, барои чӣ падару модар, мақсад, зани тура намехоҳад, ҳамин чизҳое ки гуфтам, ҳаминҳоро пеш меоранд. Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, падарҳои хеле азизу гиромӣ, модарои бисёр меҳрубон, ман шуморо мефаҳмам, бале, ман шуморо дарк мекунам, барое ки мо ҳам падарем, мо ҳам меҳнату заҳмати бисёр дар фарзандо кардем. Барои ҳамин дардмон мекунад, барои ҳамин аламмон мекунад, вақте мебинем, ки мисол моро келинмон вақте ҳурмат намекунад ё ба қадрмон намерасад. Мо мисол чӣ кор кунем? Моро бисёр дардмон мекунад. Ман аввалан ба тамоми ҳамон хоҳарҳое, ки ба номи келин ёд мешавем, ва падару модарои, мисол, шавҳаротон вақте аз шумо норозигӣ мекунанд барои ҳамон хислатҳои нохубе, ки дорем, аввалан шумо бояд ки худотона аз ҳамон кирдорҳои бад холӣ кунед, зеро аз ҳисоби анамун нофармоние, ки ту мекунӣ, анамун ҳаракатҳои беҷое, ки ту дорӣ, ту дар байни падару фарзанд ё модару фарзанд, ту медонӣ, ки як хеле мусибати калона эҷод кардаe, яъне сабабгори ин ту ҳастӣ. Барои ин қадаре ки ман кӯшиш мекунам, ин қадар маслиҳате, ки ман метавам, хоҳари азиз, ба қадри ин маслиҳатҳо, ба қадри ин, хоб, гуфтугӯҳо расидану дар корай, барои оне ки ту, мисол, оянда модари хуб шай, обрӯ пайдо кунӣ, қадру қимат пайдо кунӣ, бояд дуои падар, дуои, яъне падара, модари шавҳарта, дуои шавҳарта бояд бигирӣ. Ҳаракат кардан дар кор. Мушкилай, хоҳарез, ман мефаҳмам, мушкилай, ки вақте забони дар як хона агар 10 нафар бошад, забони ҳамаи онҳоро ёфта, барои ҳамаи онҳо хуб шидан ҳақиқатан кори мушкилай. Лекин, хоҳари азиз, имкон дорад, имкон дорад, ки ту аз ҳамин мушкилот, мақсад, баромада битавонӣ. Дорад имконе, ки бо ҳамаи мо ту муросо кунӣ. Вале ин бародара чӣ гуфтанем? Ҳозир ҳолате, аку гӯем, ҳолате ҳаст, ки ин тараф намехоҳад келина, он тараф келин мегӯяд, ки барои ман як ҷои ҷудо бигиред. Дар ҳамин ҳолат имкон дорад, ки шумо дарҳол талоқ накунед, дарҳол талоқ накунед, зеро падару модаро бояд бидонед, ки أبغض الحلال إلى الله الطلاق аст. Бадтарини ҳалолҳо ба сӯи Аллоҳи меҳрубон ин талоқ аст, ин талоқ. Вақте ки фарзанда водор мекунӣ, ки талоқш кун, медонӣ, ки чӣ хеле ки ҳамин фарзанд худаш ай раҳмати Аллоҳ дур мешавад. Ҳамин фарзанда вақте ки Худованд мавриди қаҳру ғазабаш қарор метаҳад, будон, ки чанд баробари ин нафаре, ки дар ҳамин кор сабаб шидааст, ки ин бача занша талоқ кардааст, вай чанд баробар дар ғазабу дар қаҳри Худо мубтало. Мо дар ҳадис дорем аз пайғамбари нозанинмон, ки мега, вақте ки, гӯем, субҳ медамад, шайтон тамоми фарзандҳоша ба кор гусел мекунад. Кори онҳо чиай? Кори онҳо бероҳ кардани бандагони Худо, онҳоро аз ибодат манъ кардан, ба чизе, ки Аллоҳи меҳрубон манъ кардааст, ба ӯ далолат кардан, ки инҳо рӯзи дароз маъсият кунанд, гуноҳ кунанд. Кори шайтон ва фарзандоша меяд. Бегоҳ кишид, аз ҳар фарзандаш хизмати кардагиша мепурсад: ту чӣ кор кардӣ? Яке мегӯяд: ман имрӯз тавонистам, ки падарро бо писар, мақсад, ҷанг андохтам. Мегӯяд, барои падаршон не, барои шайтони калон ин ягон, мақсад, хурсандие намеорад. Якеш мегӯяд, ки ман ӯро имрӯз водор кардам, шароб нӯшид. Якеш мегӯяд, дигариша ман водор кардам, зино кард. Дигараш, мақсад, корда гирифт, дар шикам якдигар зад, яъне қатли нафс кард. Ҳар кадомеш ки чӣ гуноҳеро ки мегӯяд, мегӯяд падаршон, мегӯяд, шайтони калон, мегӯяд, ҳеҷ роҳатеро эҳсос намекунад, яъне дар чеҳраш табассум тамом пайдо намешавад. Мегӯяд, ки яке аз фарзандош меяд, мегӯяд: падар, имрӯз хушбахтона ман тавонистам, ки як ҷанҷолеро дар як хона тартиб бутум ва баъди ҷанҷол Мақсад, келини ҳамун хонавода ё ҳамун зани ҳамун хонаводара шавҳараш талоқ кард ё се талоқ кард. Бародарон, шумо медонед, вақте ин сухана мешунавад, аз ҷош, мегӯяд, шайтон баланд мешавад. Ана ҳамун фарзандша, мегӯяд, дар канораш мегирад, мегӯяд: «Бачаи асосии ман туӣ», мегӯяд. Бубин, яъне ман аз ту бисёр хушҳол шидум, бисёр таъбам болида шид, ту бисёр вақти мара хуш кардӣ, зеро ки ман пеши Аллоҳи якто ваъда дода будум, ки мақсад, дар бисёре аз амалҳои ман арше ки бузургтарини махлуқа, ҳамуро меҷунбонум, тура бисёр ғазабнок мекунам, ки мақсади шайтон ҳамин талоқай. Дар талоқ Аллоҳи меҳрубон бисёр ғазабнок мешавад. Падарои азиз, бар модарои хеле меҳрубон ё бародарое ки, мисол, аз пеши худтон беиҷозати падару модартон занҳоро талоқ мекунед, шумо донед, ки чӣ кор кардем? Ғазаб ва қаҳри Худоро фарёд кардем бар болои сартон, шайтона хурсанд кардем ва Аллоҳу ҷамъи малоикаҳоро ҳамаро шумо ғамгин кардем. Худотон баҳо бидем, ки оё кори шумо чӣ корай? Бародарои азиз, мо дуо мекунем доим, ки Худоё, аз ғазабат нигаҳ бидор, аз қаҳрат нигаҳ бидор, Худоё, болои мо раҳм кун, Худоё, ғами моро бихӯр. Мо дуоҳомон ҳаминай ва шумо бо ин ҳаракатотон ҳамон ғазаби Худоро бар болотон меоред. Барои ман аз бисёри падарҳо модарҳое ки дар ҳамин корҳо сабабгорем ё бисёри, бигем, ҳамун хоҳарҳо, касе набошад, вақте дар ҳамин кор сабабгор шидӣ, аку Аллоҳ доное, ки оли дунё чӣ гуна мешава ва охиратат маълум шид. Охиратат маълум шид, ки касе дар кадом коре, ки дар кори баде ки вақте ки даст дора, ӯ пеши Аллоҳи меҳрубон ҷавобгарад. Ба Худо бисёр азобаш сахта. Вақте қаҳри Худо ва ғазаби Худо шавад, мақсад, чӣ гуна ту худта роҳат эҳсос мекунӣ? Барои ин, бародари азизи мо, метавонӣ ҳозир шумо, ки шумо ира дар як ҳолати ногуворем, барин дар як ҷо иҷора бимоненаш, талоқш накунед, талоқ накунед, барин дар як ҷо иҷора бимоненаш, як моҳай, 2 моҳай бо ӯ зиндагитона кунед. Агар ба шарти ҳамин зани ту зани бисёр, бигем, нофармон бошад, ҳурмат намекардагӣ бошад, дар ҳамин давоми як моҳ, 2 моҳе ки ҷидо зиндагӣ мекунӣ, доим гапи ту ҳамин бошад, ки мақсад, занак басаяку басай, мақсад, ман як модар дорам ё як падар дорам, хоб, биё бирем ҳамун ҷагда бо оно зиндагӣ кунем, дуои некша ту ҳам бигир, манам бигирам, паго, мақсад, ҳамино ҳам ки гузаштанд, ман тура ба як рӯи тоза нигаҳ кунам, яъне дар як кунҷаки дилам дар нисбати ту нафрат надошта бошам, гуфта, шумо, яъне, раи кора биёвед. Дар ҳол, мақсад, ӯра дар ҷош талоқ накун, оли бес як камтар сабр кун. Падару модарам, агар худат тавонӣ, худат натавонӣ, аз баъзе одамои донишманду ба ақлу бо фаҳм истифода бар, биян як маслиҳатшон бутанд. Иншоаллоҳ, ҳар як кор, Худо хоҳад, кори хайр мешавад, кори нек мешавад. Дар ин кор бояд ҳар як одам даст дошта бошад, ин кори нек. Дар ҳадиси паямбармон омадааст, ки паямбармон мегӯяд: «Вақте ки ман барои як ҳоҷати як инсона, кори як инсона барои анҷом доданаш, вақте ҳамроҳи ӯ одам қадамзанон ба хонашон меранд, ин беҳтар аст аз нафаре ки як моҳ дар масҷиди ман дар моҳи Рамазон эътикоф бишинад». Бинед, Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҳамин хел корҳо дастиёрӣ дароз кардан, далолат кардан, яъне зиндагии ӯро барқарор кардана мега: «Агар як моҳ дар масҷиди ман биёй эътикоф бишинӣ, як моҳи Рамазон, ту тасаввур кун, шабрӯз дар даруни масҷид зикр мекунӣ», мега, савобуш бар барқарор кардани зиндагии як нафар савобуш намерасад. Шумо бинед: أحب الأعمال إلى الله تعالى إدخال السرور على المؤمن. Пайғамбармон мегӯяд, ки дили як бандаи муъмина инсон хурсанд кунад, маҳбубтарини амала дар пеши Аллоҳи меҳрубон иҷро кардааст, Худованда аз худаш хушнуд карда. Барои ҳамин Касе дасташ барои барқарор кардани зиндагӣ касе меояд, худотона қафо накашед, ҳаракат кунед, кори савобай. Вале дар и байн падаро, модаро ҳам бисёр бо эҳтиёт бошед, бисёр бо эҳтиёт бошед. Аку ман боз мегӯм, ман мефаҳмам, ки шумо ҳақиқатан гилатон ба хотири вай, ки шумо дар фарзанд хизмат кардед, вале аку хоҳӣ нахоҳӣ, фарзанд ҷои худша дора, келин ҷои худша дора. Он талаби роҳату хизматеро, ки ту мехоҳӣ, ӯро ай фарзанди худат бихоҳ, вале ба ҳар ҳол ӯро ту аз келин ӯ тарзе ки ай фарзандат мегирӣ, аз келин гирифта наметавонӣ. Барои ҳамин гила кардан дар кор нест, балки роҳҳо, корҳоро ёфтан дар кор. Паямбар мегӯяд: «Худо падару модареро раҳмат кунад, ки фарзанда дар ҳама сахтиҳо ёрдам мекунад». Шумо ёрдамш кунед. Дар алоҳидагӣ бачата алоҳида насиҳат кун, дар алоҳидагӣ келина файрод кун, алоҳида насиҳат кун. Хулас, ҳаракат кун, ки зиндагии инҳо хуб шававу боз мисол шуморо ҳурмат кунад. Лекин бисёри бадам гуфтан, талаб кардан, сахтгириам ҳеҷ ягон хайри хубие надорад. Худои меҳрубона дуо мекунам, ки суханҳои маро фаҳмида бошед ва ҳаракат кунем, ки ҳеҷ кас, вале як мардуми Афғонистона аксари ҷода бубинем, худошон мақсад аз як ҷиҳат худшонро таъриф мекунанд, мегӯянд: «Дар мо мардак зана талоқ намекунад». Ҳамин чиз дар мардуми Афғонистон бисёр як, бигем, беномусиву бенангиву номардӣ будааст, ки занша талоқ кунад. Мегӯям, мо ҳеҷ хушмон намеяд, ки занмона талоқ кунему як марди дигар зани моро бигирад, занӣ кунад. Барои ҳамин ҳақиқатан, бародарои азиз, ҳамин кор да мо шуморо нанг мон бияд, бисёр мақсад нороҳат шем, ки мо вақте зана талоқ мекунем. Барои ҳамин ҳамин чизҳоро бисёр аҳамият битен. Бигзор бисёри бародаро мегӯянд, мақсад хуштоманам омад, хусурам омад, сахтам гирифтанд, ки ту мард бошӣ, ку талоқиш кӯ, ё занам сахтам мегирад, ку мардак бошӣ, ту мақсад талоқ кӯ. Дар ин ҳолатҳо, бародари азиз, анаму васвоси шайтоне, ки ман ҳадиса баён кардам, анаминҷа дар ку шайтон васвос кирсай, тура дар ҳолати ғазаб овардисай. Барои чӣ паямбара се боре, ки мардак гаштаву баргашта аз роҳи дур меяд, фақат як васиятш мекунад, як маслиҳатш метавад: «Ла тағзаб», ғазабнок нашав. Барои ҳамин о ҳолат да тура аллакай контроли тура шайтон дар дасти худаш мегирад. Барои ҳамин ҳазрат Аби мега: «Вақте ғазабнок шидӣ, рост бошӣ, дар ҷод бишӣ. Агар ғазабат нарафт, дароз бикаш. Агар ғазабат нарафт, бира таҳорат кун, зеро ки шайтон аз оташай. Вақте ҳамон обе, ки дар рӯи ту зада мешавад, дар дасти ту зада мешавад, аслан оташа ба об хомӯш мекунанд. Шояд ки дар ҳамон ҳолат ғазаби ту хомӯш шавад. Вақте тура сахт гирифтанд, ҳамон маҷлиса тарк кун, дар пешо нест». Ё агар бисёр ҳақиқатан паямбар монабин гуфт, ки як кас савол дод саҳобора, гуфт: «Паҳлавон кияй?» Ҳозир агар мо ҳамин савола мардума кунем, «Паҳлавон кияй?», дарҳол гумони мардум дар ҳамин гӯштингиро мераванд. Мегӯяд, саҳоба якҷош баланд шид, гуфт: «Ҳазрат, нафаре ки як нафара пуштша дар хок мемолад, албатта ӯ паҳлавон». Паямбармо гуфтанд: «На, паҳлавон нафаре ҳаст, ки ғазабша фурӯ мебарад». Чӣ гунаи Аллоҳи меҳрубон «Валкозимин алғайз» мегӯяд. Касе ғазабша фурӯ бурда битонад, Аллоҳ мегӯяд: «Ман дӯсташ медорам». Бар ҳамин ӯ ҳолат да анаку ҷои имтиҳони тааммуай дар ҳамон ҳолат дар кор шавад, бугӯ ки мардакӣ анамие, ки ман тура талоқ накунам. Ин мардакӣ нест, ки мақсад ман тура талоқ кунам. Барои ҳамин, хоҳаро, бародарои азиз, дар ҳамин хел ҳолатҳо худотона контрол карда битонед. Аллоҳи меҳрубон тавфиқтон битад ва Худои меҳрубон ҳамеша ҳидояттон кунад, ки шумо ҳеҷ вақт даст ба ин ҷиноят назанед, даст ба ин кори бад назанед, даст ба ин коре, ки қаҳри Худо, ғазаби Худоро меорад, шумо ба ин кор даст назанед. Аллоҳи меҳрубон ҳидояттон кунад, чӣ модарҳомона, чӣ падарҳомона, чӣ касоне, ки дар ҳамин кор сабаб мешаванд, ки аз ин кор дур бошед. Ҳаракат кунед, ки ҳеҷ вақт ба Пешниҳоди падар ё модар ё наздиктарини одамат, ки ҳамин зана талоқ кун, оли дарҳол талоқ накун, як камтарак андеша кун, як камтарак сабр кун. Барои бисёри корҳое ҳаст, ки бахшиданӣ ҳаст, бародарои азиз, бахшиданӣ ҳаст. Барои ин бисёр дар ҳамин масъало бо эҳтиёт бошед. Ҳар як кореро, ки мебинен, ҳар як амали беҷоеро, ки мебинен, дарҳол, мақсад, тез хулоса набарон ку бес ҳамон лаҳза бигзарад, бо як аҳли илм. Барои чи Аллоҳи меҳрубон дар Қуръон, мақсад, моҳоро далолат кардааст, гуфтааст: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Шумо донишмандҳо ва олимотона дар ҳар масъалае, ки дармондем, бупурсед. Барои вақте як корхонада мешавад, як ҳолат меояд, шумо ҳаракат кунед, ки дарав хулосата на бар. Шукри Худои, рӯз телефонҳоро бинед, ҳар як домлое ҳаст, ки телефонҳошон дар шумо ҳаст. Шумо дарҳол занг занед, масъалаи корра гӯед, чӣ гапай, аз домло, мақсад, шумо метавонед маслиҳат бигиред. Барои ҳамин боз як бори дигар мегӯм: хоҳаро, бародаро, ҷамъи нафарҳое, ки дар ҳамин кор даст доред, бисёр бо эҳтиёт бошед, ки кора то ҳадди талоқ набаред. Ҳаракат кунед, ки беталоқ ҳамин корҳотон ҳал шавад. Фақат як масъала, бисёр масъалаи нозук баромада. Хоҳарои азиз, бисёри бародаро занг мезананд. Шумо бо телефонҳотон, бо тариқи сообщения, бо тариқи, мақсад, намедонам, телеграмай, бо кадом тариқе набошад, шумо бо мардҳои бегона суҳбат мекунед. Ё Худо парда кунад, бисёри бародарон мегӯянд: мақсад, занҳомона бо зино доштем, мо чӣ кор кунем? Барои ҳамин, хоҳарои азиз, дар ин ҳолат аз мо интизорӣ нагирем, ки ман, мақсад, ӯра маслиҳати ба зиндагӣ бутон. Алахусус ина ман худма мисол меорам. Барои ин бисёр кори шане аст, бисёр кори зишт аст. Ин дар мардуми мусалмони мо бисёр як кори баде ҳаст. Ҳатто агар, хоҳари азиз, чандин хоҳаро мара занг заданд, ки мисол шавҳаромон бо занҳои бегона бо телефон суҳбат мекунанд ё мардакомон зино мекунанд. Бинед, чӣ қадр шумо ҳам нороҳат мешед. Вақте мардаки шумо ҳам ҳамин кора кунад, нороҳат мешед. Шумо ҳам ки ҳамин кора кунед, мардҳои шумо ҳам нороҳат мешаванд. Барои ҳамин ин кор, хоҳари азиз, агар мардактам ҳам хеле бошад, ман мисол барои шумо дида чанд то гӯш кардагин мара, ки ман барои шумо чӣ маслиҳатҳо додагим. Барои ҳамин ҳам мардакотонам ки занг бизананд, дигар ман дар ин кор ранге ки дасту пом бастагие, ман чизе гуфта наметавонам. Ғайри инҳош имконе дорад, ки ба ягон маслиҳату машварат, иншалло, кор ҳалли худша биёвад. Аллоҳи меҳрубон оқибатҳомона ба хайр кунад, имономона бо саломат нигаҳ дорад. Ба хотири Аллоҳи меҳрубон суҳбат кардам ва аз Аллоҳи меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки ҳамин масъалаи хеле вазне, ки имрӯз талоқай беҳад зиёдай, Худои меҳрубон ҳамин масъаларо аз байни мардуми мо дур гардонаву ҳамин масъулията бачаакҳову духтарои мо эҳсос кунанд, ки, мақсад, талоқ кардан чӣ бадбахтӣ дорад, талоқ кардан чӣ нохубиҳо дорад. Барои бисёри бародаро занҳоро талоқ мекунед. Шумо донед, ки ба умеде ки паго зани дигарам ки гирифтин, фикр накунед, ки и зан аз уш тараф беҳтартар хизмат мекунад. Бо дар иҷа минусаи таам ҳаст, ки талакаи зан дидаӣ. Барои бисёри бисёр дар ин масъало бо эҳтиёт бошед. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва.